барои сафед кардани дандон ё барои табобат кардани хунукиҳои дандон ё дандонҳои каҷро рост кардан ва ё барои кандани дандон ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва бо нархи арзон ва таҷрибаи баланд. ба гости мешавад патент карда. Патенти ма тамом шава, продлит карда метонам. Бале бародар. А касе ки дар фикри мо розӣ боша дар комментариях бинависонед. Бародар, агар ки мо аз уҳдаи ҳамин кор биромада битонем, ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров, барномаҳои канали Юристи Ҷ. Тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо якчандин ахборотҳои нав мерасонем ва дар давоми видеомон саволое ки дар комментария нависондагиен мехонем ҷавоб мегардонем. Бо диққат то охири видео тамошо кунед. Аввалин хабари мо оиди маҳкумияти 8 шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия шаҳри Москав барои роҳзанӣ. Дар Федератсияи Россия шаҳри Москав 2 нафара барои роҳзанӣ дастгир карданд ва якера 8 соли зиндон ва дигарера 16 соли зиндон интизор мебошад. Ва гуфта мешавад ки дар маҷмӯъ зараре ки ин ҷинояткорро расонидагианд 11 миллиону 500 ҳазор рубла дар бар мегирад. Ва як хабари дигар оиди нарху навои билетҳо барои моҳи декабр. Бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки билетҳо арзон мешаванд барои соли нав ё ин ки не. Дар ин мавзӯъ мо мефаҳмонем. Дар моҳи декабр аллакай билетҳо ба фурӯш биромадагӣ ҳастанд, чи аз ҷониби Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки чи аз Тоҷикистон ба Россия. Аз ҳар ду самтҳо билетҳо дар фурӯш ҳастанд ва аз Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон билет камтарак нархаш қимат шидагиай бо аз 21 ҳазор рубл то 25 ҳазор рубла дар бар мегирад ва ғайри и боз пули тест меспорен. Агар ки дастрочна гирифтанӣ бошен билета 24-25 ҳазор рубл харидорӣ мекунен ва агар ки муддати 1 ҳафта 2 ҳафтаина да гирифтанӣ бошен мумкин 21 ҳазор ё 22 ҳазор рубл дастрас кунен. Ва шахсиятҳое ки через Узбекистон мераванд ба воситаи Узбекистон ҳам низ нархи билет камтар қимат шидагиай айни ҳол аз 13 ҳазор рубл то 15 ҳазор рубла дар бар мегирад. Аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия боша агар аз 3500 сомон сар мешавад то 4300 сомона дар бар мегирад. Ва як ахбороти дигарам бигем агар хато намекунем ба маълумоти шумо мерасонам. Бисёри нафарҳо чи дар Инстаграм ва чи дар комментарияҳои YouTube менависонанд оиди хизмати ҳарбӣ. Бисёри нафарҳо менависонанд ки оё ростае ки муҳлат шадароз кардагианд, яъне то 15 декабр ё 20 декабр мутобиқи қонунзории Ҷумҳурии Тоҷикистон ягон тағйирот ва иловаҳо ворид шидагӣ нестай ва дар ягон ҷо гуфта шидагӣ нестай ки муҳлати даъват ба хизмати ҳарбӣ дароз карда шавад. Ҳар гапе ки ҳастай ин гап ягон асос надорад. Хеле ки мисли пеш буд ҳамухе истодагиай, яъне пештар аз 1 октябр сар мешид ва 30 ноябрда аллакай фармон мебиромад ҷамъбаст мешид. хушбахтона фармон аллакай биромадагиай даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиай. ҷавоб ба ҳамун саволое ки шумо бисёри савол медоден оиди хизмат ба анҷом расиданаш ё ки аблава ба анҷом расиданаш. бале бародаро, ба анҷом расидагиай. Ғаффор Абдураҳимов нависондай. Салом алейкум, сози хуби акай Сорбону ваксина маҷбурияй моро маҷбур кардестанд. Илтимос акай раҳмат, зинда бошед. Дар Федератсияи Россия агар дар назар дошта бошӣ, баъзан корхонаҳое ҳастанд ки бе ҳамун ҳуҷҷати ваксина шуморо ба кор қабул намекунанд ва ба ҳамин хотир бисёртар барои кору фаъолият кардан ваксина гузаронидан зарур мешавад. Сино Давлатов нависондай. Салом алейкум, акама як фарзанд дорам. Айзанам ҷудо шидагиям, ЗАГС надорам, алимен метам ҳар моҳ. ӯ ҳақ дорад ки кӯдака қатиш Россия биёра бе давернес. Не бародари азиз, дар ҳолате ки агар мат одиночка кардагӣ боша, дар ин ҳолат метавонад ки бе давернести падар кӯдака бубарад. ва дар ҳолате ки агар кӯдак мат одиночка кардагӣ набоша, дар ин ҳолат бе давернести кӯдака ба ягон ҷо бурда наметавонад. нафароне ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар
муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. як каси дига нависондаи салом додар, ман зан ҳастам, мехоҳам квота гирам дар Истра, Московский област зиндагӣ дорам. Ман аз куҷо гирифта метавонам? Квота баъд аз соли нав боз шумораш муайян мешавад ва мегӯянд ки ин сол чанд ҳазор квота барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон тақсим карда мешавад ва агар ягон маълумот баъди соли нав кишид, ҳатман мо ба шумо пешниҳод мекунем. Зокирҷон нависонда: акай Сорбон, ма патент дорам. Тоҷикистон равам, дар як моҳ бестам, бо Россия биём патент карда. Метавонам пешакӣ раҳмат агар ҷавоби братишка баргардонӣ. дар ҳоле ки ту патент дастрас мекунӣ, патент муҳлаташ 1 сол мебошад. Ва мисол мегирем, агар ту патента гирифтагӣ 2 моҳ кору фаъолият карданӣ ва мехоҳӣ ки ба Тоҷикистон бирай. дар ҳоле ки ба Тоҷикистон мерай, пешпардохт мекунӣ пули патента, мерай боз баргашта ки омадӣ ӯ патенти ту намесӯза бародар. Даврон нависонда: акама 17 солаем, мада мумкин нест патент кунам. дар 17 солагӣ патент намекунам бародари азиз. ва 18 сола кишидӣ, баъдан қонунгузории Россия иҷозат метиҳад барои патент кардани ту, барои кор ва фаъолият кардан. Муслим нависонда: ба гости мешавад патент кардан? ма кардагим мешавад патент кардан. бале, то соли нава муҳлат додагиян, иҷозат додагиян касое ки бо тариқи дар мигратсиони карташон гости нависондагия, ӯ шахсиятҳо метавонанд ки то соли нава бираванд патент кунанд, агар ки в дальнейшем истоданӣ бошанд ё кор карданӣ бошанд. Абдуллозода нависонда: бахшиш бародар, патенти ма тамом шава, продлит кардан метавонам? бале бародар, қонунгузории Федератсияи Россия барои шаҳрвандои хориҷӣ гуфтагие ки касое ки патент доранд, мақсад бояд 1 моҳ пеш аз буд шидани муҳлати патентшон рафта ба ФМС муроҷиат кунанд ва патенти худшона продлит кунанд. МР нависонда: ака нестаи одамое ки дар Москва регистратсия кунанд? бародар, агар ки мо аз уҳдаи ҳамин кор биромада битонем ва рӯзои наздик ба шумо мегӯем ки оё мо худмон метавонем ҳамин кори шуморо буд карда ё ин ки не. ва касе ки дар фикри мо розӣ боша, дар комментария бинависонед. агар ки туғрӣ бигирам, мо аз пайи ҳамин гуна корро ҳамешаем ки регистратсия туғрӣ мекунем, не ки оли аниқ нестай ки ай пай ҳамин кор мешем ё ин ки не. Муҳоҷир нависонда: акама праваи тоҷикӣ дорам, метавонам фирма да кор кунам? фирма мегира? не ки гаёи чӣ намегӯям. ба праваи тоҷикӣ танҳо иҷозат нестай дар таксиҳо кор кардан. таксиҳои Яндекси нами дигар ширкатҳое ки ҳастай, иҷозат нестай ба праваи тоҷикӣ кор кардан. ҳозир бо қонуни нав биромадагия барои ҳамун ширкатҳои таксӣ, касое ки мақсад шаҳрвандои хориҷиян мехоҳанд ба ҳайси ронанда, ба ҳайси таксист кор кунанд, ӯ шахсиятҳо бояд праваи расистӣ дошта бошанд ва на камтар аз 3 сол собиқаи корӣ дошта бошанд бояд. чанд каси дигар дар комментарияҳо оиди нарх навои праваи расистӣ нависондиянд. рости гап бародарон, нархи аниқша ман намедонам, чунки ягон бор напарсидам, не ки ба шинидагим ё 80 000 ё 100 000 рубла дар бар мегира. ҳамун процессе ки шумо мерен дарс мехонен, экзамени дигар чӣ доша меспорен, мумкин 100 000 рубла дар бар бигирад, не ки бо аниқша намедонам. Саидов Солеҳ нависонда: салом алейкум, акам депорто шуда шуд, ки медона? депорто зиёда аз 100 000 нафар шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон дар қонуни Авфи Россия ворид шидагӣ буданд, вале ҳама мақсад депорто шуда шидагӣ нестанд. касое ки бе ҳалномаи суд ба ягон административни правонарушения виездошон маҳкам шидагӣ буд, ҳамун шахсиятҳоро авф кардан тамом. Панҷакент нависонда: акай Сорбон, чаро ҷавоб намедиҳед? Як писар дорам, чанд сол хизмат мекунам. дар ҳоле ки як писар дошта бошӣ, 2 сол хизмат мекунӣ. мисол, агар ту як фарзанд дорӣ ва боз худо куна ки ту ба наздикиҳо фарзанддор шиданӣ бошӣ, дар ҳамин ҳолат агар ки ту хизмат да бошӣ ва диюм фарзандат ки таваллуд шид, баъдан аз хизмат озод мешавӣ. агар чанд қай ки хизмат карда бошӣ, мисол 1 моҳ хизмат кардагӣ ё 1.5 сол хизмат кардагӣ, дар ҳоле ки ҳамин диюм фарзанд ба дунё омад, вайни билетат метиҳанд ҷавоб метиҳанд.
бародарони азиз, ба ҳамин барномаро ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи иловагӣ бошад, дар комментария саволотона бинависонед, ё ки дар инстаграми ман метавонед бидорен обуна бишен, саволотона рӯӣ кунед, дар уҷа боз ҳамсӯҳбат мешавем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.